дар натиҷаи амалӣ намудани чорабиниҳои оперативӣ, кормандони сарриёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд ва раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар минтақаи баҳори баҳри Тоҷик воқеъ дар ҷамоати деҳоти лоҳутии шаҳри Конибодом як ҳолати шикори ғайриқонунии моҳиро муайян намуданд. зимни гузарондани амалиёти фаврӣ муайян карда шуд, ки сокинони шаҳри Конибодом Эмин Туйчиев, Ҷаҳонгир Шарифов, Эмин Абдиев, Эркин Абдиев, Ислом Раҳмонов ва Бахтиёр Деҳқонов бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти махсус ба сайди моҳӣ машғул шуданд. нави моҳиҳои сайднамудаи онҳо черсон, суфмоҳӣ, нуқрамоҳӣ, чехон ва зағорамоҳӣ буда, аксари онҳо ба Китоби сурхи Тоҷикистон ворид карда шуданд. зимни гузарондани тафтишот муайян карда шуд, ки номбурдагон мехостанд беш аз 1500 адад моҳиро ба бозор бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст оваранд. аммо фикр намекунанд, ки намуди моҳиҳои сайднамудаи онҳо аз қабили нодиртарин нави моҳӣ ба шумор рафта сайди мунтазами онҳо ба нестшавии нави моҳиҳо оварда мерасонад. албатта ҳукумати мамлакат ҷиҳати ҳифзи навъҳои нодири моҳӣ ва зиёд намудани саршумори онҳо тадбирҳои саривақтӣ андешида, ҳамасола дар ин самт ҳавзҳои моҳипарварӣ бунёд карда мешаванд. аммо бархе аз шаҳрвандон манфиатҳои шахсиро боло дониста, дидаю дониста даст ба чунин амалҳо мезананд. дар натиҷаи анҷоми амалиёт аз дастгиршудагон 1500 адад моҳӣ, миқдори зиёд турҳои моҳидорӣ ва 3 адад муҳаррики қаиқ мусодира карда шуд. маҷмӯан зарари расонидаи онҳо беш аз 100 000 сомониро ташкил медиҳад. нисбати қонунвайронкунандагон Эмин Туйчиев, Ҷаҳонгир Шарифов, Эмин Абдиев, Эркин Абдиев, Ислом Раҳмонов ва Бахтиёр Деҳқонов аз тарафи кормандони сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд 2 маводи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, 1 маводи ҷиноятӣ ва 3 санади аз назаргузаронӣ тартиб дода шуда ба прокуратураи вилояти Суғд ирсол карда шуд. сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд ба таваҷҷӯҳи сокинон мерасонад, ки ба шикори ғайриқонунии моҳӣ машғул нашаванд. зеро ҳар амали ношоиставу ғайриқонунӣ ошкор гардида, нафарони ба чунин амалҳо даст зада беҷазо намемонанд.